ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоъоти ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. Сада, Наврӯз, Тиргон ва Меҳргон чор ҷашни миллӣ аст, ки дар чор фасли сол таҷлил мегардад ва бозгӯи фарҳанги баланду нақшгузории миллати тоҷик аз тӯли таърих то имрӯз дар ташаккули маданияти заминдорӣ ва истеҳсоли маводи ғизоӣ аст. Тиргон хос ба фасли тобистон аст, ки онро ҷашни об низ ном мебаранд. Дилшод Ҳакимзода гузориш медиҳад. аҷдодони халқи тоҷик дар омӯзиш ва таҳқиқи ҳамаҷонибаи табиат талош меварзиданд ва рӯйдодҳои дар табиат воқеъ бударо дарёфт намуда, вобаста ба он ҷашнҳои муҳташам барпо медоштанд. Яке аз онҳо ҷашни Тиргон мебошад, ки пурра ба табиат вобаста аст. хусусияти илмӣ, таърихи, иҷтимоӣ ва фарҳангии ин ҷашнро олимони тоҷик дар осори гаронбаҳояшон амиқу возеҳ дарҷ намуданд. мувофиқи маълумот, фарорасии ҷашни Тиргон ба фасли тобистон рост омада, аз рӯи гоҳшумори 13 тир моҳ ҷашн гирифта мешавад. тибқи ҳисоби кайҳоншиносӣ моҳи тир аз 22 моҳи июн то 22 моҳи июл мебошад. тавассути ҳадафҳову ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарами Олии Раҳмонов, халқи тоҷик дар арафаи боз ҷашнгирии як ҷашни қадимаи халқи тоҷик, яъне Тиргон қарор дорем. мо ҷашнҳо дорем, вале дар ин шабу рӯз, дар шаби дар ҳамин рӯзҳои фасли тобистон, Тиргон бисёр ҷашни ҳам истиқболи тобистон, ҳам вақти фарорасидану инқилобёфтани меваву меваҷоти ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад ва дар ин моҳ як ҳидоят мешавад ба деҳқон, ба кишоварди Тоҷикистон, ки ба кишзораш, ба боғзораш, ба чарогоҳзораш айниқтаи назари сари вақт додани об ва обпошӣ фикру андеша кунад, чунки бидуни об ҳосили ба даст барандани ҳосили кишоварӣ ғайриимкон аст. ва худи Тиргон ҳам ифодаи фазли тобистона, дар фазли тобистон диққат ҷалб кардан ба обу оброниву самаранок истифода бурдани об ба шумор меравад. дар шарҳи ҷашни Тиргон таърихшиносон ривоятҳои зиёде баён доштаанд. гурӯҳе бар он назаранд, ки дар таърих санади Тиргон рӯзи камон кашидани ораши камонгар эътироф шудааст. дар осорулбоқия Абурайҳони Берунӣ онро рӯзи бузургдошти нависандагон дар бостон тавзеҳ додааст. дар қадим ҳар як фасл ба худ ҷашне доштааст. масалан, дар баҳор ҷашни Наврӯз, дар тобистон ҷашни Тиргон, дар тирамоҳ ҷашни Меҳргон ва дар зимистон ҷашни Садаро қадимиён бо шукӯҳу шаҳомат истиқбол мегирифтанд, зеро айёми баргузории ин ҷашнҳо мавриди пажӯҳиш қарор дода шуданд. масалан, мувофиқи таҳқиқот, замин дар давоми як сол 2 эътидол ва 2 инқилобро аз сар мегузаронад, яъне эътидоли баҳорӣ ва тирамоҳӣ, ки дар ин айём баробар шабиҳи шабу рӯз ба вуқӯъ мепайвандад. эътидоли баҳорӣ 21-22 март ва эътидоли тирамоҳӣ 21-22 сентябри ҳар сол фаро мерасад. инқилоби офтобӣ бошад, дар фаслҳои тобистону зимистон ба вуқӯъ меояд. масалан, дар тобистон 21-22 июн рӯзи дарозтарин ва дар зимистон 21-22 моҳи декабр шаби дарозтарин аз рӯи гардиши замин дар меҳвари худ ба қайд гирифта мешавад. аз рӯи ин маълумот ошкор мегардад, ки ҷашни Тиргон ба инқилоби тобистонаи табиат тааллуқ дорад. бояд қайд намуд, ки ин ҳам яке аз ҷашнҳои инқилобии худи табиат аст, ки бидуни табиат албатта организмҳои зинда вуҷуд дошта наметавонанд ва табиат дар ҳамин раванди ҳамин баробар шудани шабу рӯз як ҷаҳиши инқилобиам ба амал мебиёяд. яъне дароз будани шабу бо дароз будани рӯзро, дароз будани рӯз дар фасли тобистон рост мебиёяд, аммо дароз будани шаб дар фасли зимистон рост мебиёяд. аз ҳамин лиҳоз фикри мо ҳамаи олимон ҳамаст, ки ин як ҷашну рӯзи инқилобӣ дар табиат ба шумор меравад. агар ҳар қадар ҷашнҳои аҷдодӣ ба таври мукаммал мавриди пажӯҳиш қарор дода шаванд, ҳамон андоза дар ташаккули тафаккури аҳли ҷомеа заминаи мусоид фароҳам меорад. дилшод Ҳакимзода, Маҳмадсаиди Камол, Ахбор.
аҳли заҳмати ноҳияи дӯстӣ тавассути дуруст ба роҳ мондани агротехникаи кишту парвариш ва гирифтани ҳосили фаровон аз зироату сабзавоти кишт гардида дар таъмини амнияти озуқавории кишвар нақши муҳим мегузоранд. То ин ҷониб ҳосили бархе аз маҳсулот ҷамъоварӣ карда шуда дар дигар хоҷагиҳои деҳқонӣ нашъунамои зироату сабзавот аз ҷумла пиёзи кишти дуюм беҳтар мушоҳида мегардад. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкоронамон Самандар Шоев ва Мусои Нурмуҳаммад. бо мақсади ғанӣ гардонидани бозори истеъмолӣ ва баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии сокинон, кишоварзони ноҳияи дӯстӣ талош ба он равона месозанд, ки ҳар қитъа замин оқилонаву пурмаҳсул истифода гардад. мавриди зикр аст, ки бо роҳандозӣ гардидани усулҳои ҷадиди соҳа, натиҷаи меҳнати деҳқонон самарабахш гардида, сатҳи истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ рӯ ба афзоиш дорад. тибқи иттилои масъулин, боду ҳавои имсола баҳри кишту парвариши дилхоҳ зироату сабзавот аз ҷумла пиёзи барвақтӣ мусоид омад ва хоҷагидорон тавонистанд натиҷаи дилхоҳро соҳиб шаванд. имсол заҳматкашони ноҳияи дӯстӣ дар майдони 14271 гектар кишти зироатҳои хоҷагии қишлоқро ба роҳ монданд, ки аз ин 472 гектарашро пиёз ташкил медиҳад. аз 472 гектар аллакай мо 440 гектарашро ҷамъоварӣ намудем. 30 гектар пиёзе ки айни ҳол шумо дида истодед, ин пиёз дар моҳи январ ва феврал киш карда шуда буд. ин пиёзи дерина мебошад, ки заҳматкашон онро метавонанд дар моҳи август барои захираи зимистона ҷамъоварӣ намоянд. аз нашъунамо ва ҳосилбандии пиёз дар ноҳия мушоҳида мегардад, ки ҳосилнокӣ қаноатбахш буда, деҳқононро ба гирифтани то 500 центнери ҳосил умедвор менамояд. ҳамин гуна фаровонҳосилӣ дар ноҳияи дӯстӣ аз меҳнати софдилонаи сокинон ба замин башорат медиҳад ва ҳамасола бозорҳои истеъмолӣ бо анвои гуногуни кишоварзӣ таъмин ва садҳо тонна маҳсулот ба хориҷи кишвар содирот карда мешавад. ҳосилнокии пиёз ин сол аз 400 то 500 центнерро ташкил дод. мо як қисми ин пиёзро ба хориҷи кишвар содирот кардем. содироти мо аз ҳисоби пиёзи барвақтӣ 4300 тоннаро ташкил дод. ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои чарогоҳ ва талу теппаҳо дар ноҳия ба васеъ гардидани майдонҳои киштшаванда мусоидат намудааст. тавре маълум гардид, дар заминҳои азхудшуда зироату сабзавоти гуногуни кишоварзӣ кишту парвариш ёфта истодааст ва нашъунамои дилхоҳ доранд. қисмати бештари азхудкунии чарогоҳ ва талу теппаҳо дар ҷамоати шаҳраки хуррамдиёри ноҳия воқеъ гардидааст. қобили зикр аст, ки бо афзун гардидани аҳолӣ ҳамасола эҳтиёҷот ба заминҳои кораму назди зиёд мегардад. бо назардошти ин, ҳамасола ҷиҳати азхудкунии заминҳои боиру бекорхобида масъулин тадбирҳои зарурӣ меандешанд. пахта, ки аз маҳсулоти стратегӣ дар мамлакат ба ҳисоб меравад, ҷиҳати васеъ намудани майдони он, кишоварзони ноҳияи дӯстӣ талош доранд, ки чунин қитъаҳои бекорхобидаро пойбанди кишти ин зироати техникӣ намоянд. бо амалӣ гардидани чунин тадбир дар баробари афзун гардидани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот, ҳамзамон нафарони зиёде аз ин маҳал бо шуғли доимӣ таъмин хоҳанд шуд. Самандар Шоев, Мусои Нурмуҳаммад, ноҳияи дӯстӣ, ахбор. имрӯзҳо дар хоҷагиҳои кишоварзии вилояти суғд иҷрои корҳои саҳроӣ ба монанди дарави ғала бо маром ҷараён дорад. аз ҷумла дар аксари шаҳру ноҳияҳои кишоварзии вилоят ҷамъоварии ҳосили ғала бо истифода аз техникаҳои ҳозиразамон амалӣ мешавад. то имрӯз дар вилоят ҳосили наздик ба 16 000 гектар ғалазор ҷамъоварӣ карда шудааст. аз рафти ҷамъоварии ҳосил Абдуваҳоби Абдусаттор гузориш медиҳад. дар вилояти суғд бо мақсади таъмини амнияти озуқаворӣ, ки яке аз ҳадафҳои стратегияи ҳукумати мамлакат ба ҳисоб меравад, имсол ҷамъоварии ҳосили ғалла даҳаи аввали моҳи июн оғоз гардид. айни ҳол дар ҷамъоварии ғалла кишоварзони шаҳру ноҳияҳои Ҷаббор Расулов, Зафаробод, Мастҷоҳ, Конибодон, Бобоҷон Ғафуров, Деваштич, Спитамен ва Ашт пешсаф буда, аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд ситоди махсус ташкил карда шудааст, ки дар заминаи он олимону мутахассисони соҳаи кишоварзӣ ба деҳқонон барои беталаф ба саривақт ҷамъоварӣ намудани маҳсули заҳматашон кӯмак мерасонанд. хоҷагидорони вилоят дар як рӯз наздики 1500 гектар ғаллазорро дарав ва тоҳи онро тойбандӣ намуда ҳамчун хӯроки чорво барои давраи зимистон захира менамоянд.
در خواجگاه کشاورزی ولایت سوخت زیاد از 82,000 هکتار کشت غله‌دانگی خویشدار هم در فصل ترما هم در اولی بار کشت گذرانده شده است و به سنی مذکور نزدیک 16,000 هکتار در آکار شده. روز در ولایت تا 200 عدد کمباین‌های غله‌دارا فعالیت دارند. نشاندادهای بهترین در شهر اصفهان خصوصا خوجگی، تخم‌پروری، کپریتی تجارتی چارکو، نویس ویتامین خوجگی، تخم‌پروری، نوروبود و یک چند خوجگی‌هایی که بیوسته در سمت تخم‌پروری گندم فعالیت دارند. سال گذشته هم بود تا 75-80 سنه حاصل گرفتند و این حاصل نوک بلند امسال گرفته می شود. барои рӯёнидани ҳосили баланди гандум истифода ва риояи қоидаҳои агротехникӣ аҳамияти калон дорад. ҳамзамон яке аз шартҳои асосӣ коштани тухмии хушсифату серҳосил ва ба касалиҳо тобовар ба ҳисоб меравад. ҷиҳати баланд бардоштани ҳосилнокии зироати ғалла тирамоҳи соли гузашта аз тарафи вазорати кишоварзӣ дар асоси шартномаи тарафайн ба хоҷагиҳои махсуси тухмипарварии вилояти Сохт 150 тонна тухмии гандуми гурӯҳи элита тақсим карда шуд, ки баъди кишту парвариш инак ҳосилаш ҷамъоварӣ карда мешавад. در ولایت تخم‌های نوی الکسیویچ، گروم، سیلا، انتنین دفتر کرد که این نوعهای گندم هم نیست و ولایتی مطابق گرده داروی حاصلناکی بلند دارد. امروز آن جایی که درو کرده شد زراعت‌های غله‌دانگی خویشدار، جمع‌آوری پیاز بر وقتی، کارتوشکی بر وقتی، سبزی بر وقتی که زیر پلانگ کش کرده بود زمین‌ها خالی شد، آمادگی به کشت تکراری رفتی شده. تصمیم گرفتیم که در همین شکل خوشگداری باید 40,000 هکتار کشت تکراری بگیریم. бино ба таъкиди олимону мутахассисони соҳаи кишоварзӣ мувофиқ будани иқлими макони кишт бо сифат гузаронидани шудгор аз алафҳои бегона тоза кардани замин саривақт бурдани мубориза бар зидди ҳашароти зараррасон имкон медиҳад ки ҳосили хуби гандум ҷамъоварӣ намуд. имрӯзҳо аз мо талоши хоҷагидорони вилояти Сохт ба он равона шудааст ки ҳосили гандум ва ҷав саривақт ва беталаф ҷамъоварӣ карда шавад ва ҷиҳати таъмини амнияти озуқаворӣ дар заминҳои холӣ шуда кишти такрории зироатро вусъат бахшанд. абдуваҳоби абдусаттор, Дилшод Юсуфӣ, вилояти Сохт, ахбор. баъди ҷамъоварии ҳосили ғаллаю сабзавоти барвақтӣ хоҷагидорони ҷумҳурӣ мувофиқи дурнамо бояд дар майдони 105,900 гектар кишти такрории зироати гуногунро ба роҳ монанд. бо ин мақсад дар шаҳри Турсунзода чораҳои мушаххас амалӣ мегардад. гулчеҳраи Саттор гузориш медиҳад. бо мақсади самаранок оқилона истифода бурдани ҳар қитъа замин ва дар як сол гирифтани 2-3 ҳосилу захираи 2 солаи маҳсулоти ғизоӣ саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонии шаҳри Турсунзода бо истифода аз тухмиҳои пешпазу миёнапаз ва риояи дурусти технологияи парвариши зироат баъди гирифтани ҳосили дилхоҳ кишти такрории сабзавоту полезӣ ва ғалладонагиҳоро ба роҳ монда аз 2 ва 3 кишт метавонанд дар як сол аз 1 гектар замини корами обӣ зиёда аз 100 центнер ҳосил гиранд. дар ҳама бахшҳои кишоварзӣ имсол деҳқонони асили шаҳри Турсунзода кишти такрории зироатро ба 9100 гектар расонданиянд ки аз ин 6380 гектарашро кишти ғалладонагиҳо ташкил медиҳад. шароити табиӣ ва фарҳанги баланди заминдорию таҷрибаи кофии киштварзӣ имкон медиҳад ки ягона боигарии давлат замин ба манфиат истифода шавад. дар ҳуҷуди ҷамоати деҳоти сешанбе шаҳри Турсунзода 97 хоҷагиҳои деҳқонии хурд, хоҷагии деҳқонии ҳақиқат ва ширкати экспресс фаъолият менамоянд ки ҳамаи хоҷагиҳои деҳқонӣ дар асоси дурнамо заминҳои худро самаранок истифода мебаранд. дар хоҷагиҳои деҳқонии ҳудуди деҳот дар кишти такрорӣ зиёда аз 70 гектар кишти шолӣ ба нақша гирифтааст ки айни замон 100% иҷро гардидааст. дар ин шаҳр майдони умумии заминҳои корами обӣ 13260 гектарро ташкил медиҳад ки ба саҳмдорони зиёда аз 2500 хоҷагии деҳқонӣ барои истифодаи самарабахш вобаста карда шудааст. мардумони меҳнатқарини ин диёр дар баробари оне ки баъди кишти асосӣ боз дар 1200 гектар замин кишти такрории сабзавотро ба роҳ монда фаровонии бозорҳои дохилиро
таъмин мекунанд бо мақсади захираи кофии маҳсулот ва талаф наёфтани он дар давоми 2 сол дар 3200 гектар замин бо усули кӯчат дар ҳама бахшҳои хоҷагидорӣ киштишолӣ гузарониданд. дар хоҷагоҳи ҷамъиятӣ бошад 4120 гектар аз ҷумла дар майдони 1550 гектараш кишти зироати шолиро ба нақша гирифта шудааст. деҳқонони шаҳри Турсунзода асосан кишти зироатҳои шолиро дар кишти такрорӣ ба роҳ мемонанд. асосан тарзи парвариша бо роҳи кӯчаткунӣ зиёд карда истоданд. тибқи технология парвариши шолиро ба роҳ монда 60-70 сантиметр шоли ба даст меоранд. пеш аз кишт ба хотири сарфаи вақт дар палҳо тухмиро кишт намуда ба дидарави гандум дар кӯтоҳтарин фурсат ҳар як донаашро ба заминҳои кушод мегузаронанд ки ин таҷриба барои деҳқонони чашми кордон хеле манфиатбор аст. фароонии бозору ободии рӯзгори кишоварзони ин шаҳр аз баракати меҳнату оқилона истифода кардани захираҳои замину об ва шукргузорӣ аз фазои орому осудаи ватан аст. дар партави сиёсати созандаву ободкоронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо мақсади таъмин намудани шароити мусоиди зиндагӣ ва рафту омади беҳтар барои сокинон дар ноҳияи Нуробод корҳои бунёду мунфаршкунии роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ бо вусъат идома доранд. гузориш дар ин хусус. корҳои сохтмонии роҳи автомобилгарди оби гарм Нуробод бо истифодаи техникаву механизмҳои зарурӣ бо суръати баланд ҷараён дорад. сохтмони роҳи мазкур аз 3 марҳила иборат буда марҳилаи якуми он беш аз 76 километрро ташкил медиҳад. дар масири роҳи оби гарм Нуробод 3 нақб бунёд гардидааст. нақби якум Ориёно бо дарозии беш аз 1600 метр, нақби Ваҳдат бо дарозии 1700 метр ва нақби 35-солагии Истиқлолияти давлатӣ бо дарозии 2255 метр мебошад. имрӯз дар ин нақбҳо корҳои рангуборкунӣ бо суръати баланд идома дорад. бояд гуфт ки роҳи мазкур ба категорияи сеюми техникӣ дохил буда аз 2 хатти ҳаракат иборат мебошад. паҳноҳои роҳ бошад аз 12 метр то 15 метрро ташкил медиҳад. баъд аз мавриди истифода қарор додани роҳи мазкур рафтуомади доимии сокинон дар тамоми фасли сол таъмин мегардад. марҳилаи сеюми лоиҳа бунёди роҳи мошингузари оби гарм Нуробод бунёди пули мошингузарро дар бар мегирад ки мувофиқи лоиҳа бояд дар муҳлати 4 сол ҷавобгӯи талаботи байналмилалии роҳсозӣ бунёд гардад. дарозии пули мазкур 920 метр, паҳноияш 15.5 метр мебошад ки дар заминаи татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат, яъне баромадан аз бомбаси коммуникатсионӣ ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон бунёд мегардад. барои бунёди пули мошингузар мутахассисони бо таҷрибаи ҷаҳонӣ дар якҷоягӣ бо мутахассисони пуртаҷрибаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷалб карда шуданд. аллакай корҳои хоканӣ бунёди сутунпояҳо оғоз гардидааст. мо дар марҳилаи сеюми лоиҳаи роҳи автомобилгарди оби гарм Нуробод қарор дорем. пули мазкур дар минтақа беназир буда дар асоси дастуру ҳидоятҳои ҳамешагии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар заминаи татбиқи ҳадафи стратегии мамлакат баромадан аз бомбаси коммуникатсионӣ ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон бунёд мегардад. айни ҳол корҳои хокканӣ дар майдонҳои устунҳои пул аллакай ба анҷом расида дар 5 нуқта машинаву механизмҳое ки барои насб ва васл намудани мехсунҳо истифода карда мешаванд аллакай насб гардидаанд. айни ҳол хобонидани сангу шағал дар зертаҳффусии роҳҳои ба пул баранда рафта истодааст ва корҳои кофтуковию геологӣ ҳам рафта истодааст. ҳар як иқдоми созандаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти бунёду азнавсозии роҳу пул ва нақбҳо қадамҳои устувор барои ба як кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистони соҳиби истиқлол мебошад. шоҳроҳи мазкур аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ дошта ба стандартҳои ҷаҳонӣ мутобиқ мебошад. Шаҳзодаи Идибек, Мақсади Мақсад, Ахбор.
бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор бароятон. рӯзи хушу бобарурро таманно дорем. саломат бошед.